ина духтаро ҳамаи борора бировардам. Аз нишон медим ҳамаша. Ина ё духтаро летний отдела. Вай, летний отдела дора, простынь дора, вай, детоналочка дора. Ино мамахе покривалан, ино вай простынь детоналочка. Ҳамаша махалиян. Ина ёшам, ина пледай. Ино пледа. Ина ё чай. Торкаш 3 литран. Ино собун. Иҷада пятёрка ласви. Ё киртаҳан. Ино киртаҳан ишам. Иш абаяҳай, ин ёш киртаҳай. Иниш тройкаҳай. Сураташуна мемонам дар парваи видео. Ихай барои посудашӯя, яъни барои чизое ки хеле ялтрастянку, нержавейка. Баъд иҷада ин хали чамадончай, дрӯнаш чизои расмкашӣ дора. Иҷада вай пиҷамаҳай. Инирам тройкаҳай. Ин хали вайлиамчика дорай. Груп дора, шортик дора. Духтаро да WhatsApp группа дорум. Да WhatsApp бинависед номероро дар рӯи экран мемонам, да группа давайтон мекунам. Борора ҳамҷода мепартон қати нархошон. Ини киртаҳорам сураташа хай дар парваи видео мемонам. Ино киртаҳан.